ҳамсари собиқи Маъмурод Одинаев ва раиси ҳизби мухолифи социал-демократии Тоҷикистон аз вазъи саломатии Одинаев дар зиндон изҳори нигаронӣ карданд. Мирнигоҳ Ризоева гуфт, то ҳол иҷозати аёдат аз Одинаевро дар зиндон пайдо накарданд, вале аз хабарҳои пароканда шуниданд, ки вазъаш хуб нест ва бо аробачаи маъюбӣ ҳаракат мекунад. Раҳматуллоҳ Зоиров, раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон, ба Радиои Озодӣ гуфт, бино ба иттилои онҳо, Одинаевро гаштан наметавонад. Одинаевро аз ҳуҷраи хоб то назди пезишкон бо аробачаи маъюбӣ бурда меоранд. ба хотири бад будани вазъи саломатиаш наметавонад дар мурофиаи додгоҳии зинаи кассатсионӣ ширкат кунад. ҳозир дар СИЗО аст, ба беморхона бурда меоранд. мурофиаи судӣ дар суди олӣ нашуд, ӯро ба табобат бурданд. як намояндаи боздоштгоҳи рақами 1 бо шарти зикри накардани номаш гуфт, аз бад шудани вазъи саломатии Маъмурод Одинаев дар рӯзҳои охир хабар надорад, вале ба гуфтаи ӯ, саломатии Одинаев аз рӯзи аввал, ки дар боздоштгоҳ қарор дорад, барқарор нашудааст. Маъмурод Одинаев моҳи ноябри соли 2020 дар пайи эътирози рӯзи 29 октябр дар назди комиссарияти ҳарбии шаҳри Ҳисор ва сипас дархости баргузории як гирдиамоии эътирозӣ алайҳи болоравии нархҳо дар душанбе дастгир шуд. алакай моҳи январи соли 2021 бо ҳукми додгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ муовини раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон ба 14 соли зиндон маҳкум шуд. аммо азбаски Одинаев аз ин ҳукм ба додгоҳи олӣ шикоят бурдааст, ӯ то ҳол дар боздоштгоҳи рақами 1 қарор дорад ва ҳанӯз ба маҳбас интиқол дода нашудааст. ҳамроҳ бо Маъмурод Одинаев писараш Шайх Муслиҳиддин Ризоев низ дар боздошт қарор дорад. ӯ ба авбошӣ ва қасди таҷовуз ба номус айбдор мешавад, вале наздиконаш мутмаинанд, ки ӯ бо иттиҳоми сохта боздошт шудааст ва парвандааш ба фаъолиятҳои сиёсии падараш рабт дорад.